дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия 20-мин чемпионати ҷаҳон оид ба бокс миёни ҳаваскорон ҷараён дорад. Тоҷикистонро дар маъракаи фароҷаҳонӣ 4 варзишгар Бахтиёри Мирзо Муҳаммад, Бахтовар Сагизов, Шаббоз Нигматуллоев ва Баҳодур Усмонов намояндагӣ мекунанд. имрӯз Шаббоз Нигматуллоев бо рақиби шветсиягии худ Лиридон Нуа ба майдон баромада пирӯз гардид. дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба бокс варзишгари тоҷик Шаббоз Нигматуллоев дар вазни 81 килограмм ба ринг баромад. рақиби мушзани тоҷик варзишгари кишвари Шветсия Лиридон Нуа маҳсуб мешуд. дар ин набарди сахту сангин варзишгари мо аз худ маҳорати баланди варзишӣ ва иродаи қавӣ нишон дода бо ҳисоби 4-1 ба музаффарияти аввалини худ дар ин мусобиқоти бонуфуз даст ёфт. барои Шаббози 22-сола ин пирӯзии муҳим дар чемпионати ҷаҳони бокс миёни ҳаваскорон ба ҳисоб меравад. ҳамакнун мушзани тоҷик рӯзи 15 сентябр маротибаи дуюм болои ринги ин мусобиқаи бонуфуз баромада бо ҳарифаш аз Миср Саллоҳ Арабия рақобат хоҳад кард. Саллоҳ Арабия дар даври аввал озод буда, ҳамакнун дар даври дуюм бо Шаббоз Нигматуллоев рақобат мекунад. Шаббоз Нигматуллоев пас аз рақобати анҷом дода бо мо дар тамос шуд ва таассуроти худро дар бораи сабқати баргузор кардааш чунин баён кард.